Дар ноҳияи Вахш корҳои созандагиву ободонӣ, бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, бо маром идома дошта, сокинон ва соҳибкорон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти маҳаллӣ дар рушди инфрасохтори маҳал саҳми назаррас мегузоранд. Дар доираи чунин иқдомҳои бунёдкорона бо ташаббуси оилаи Сафарзодаҳо наздик ба 2 километр роҳи мошингарди деҳаи Рӯдакӣ бо истифода аз асфалти гарми баландсифат ва техникаҳои муосир пурра мумфарш гардид. Ин амал намунаи равшани масъулиятшиносӣ ва ватандӯстии соҳибкорони маҳаллӣ буда, ҳамчун татбиқи амалии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар дар маҳал арзёбӣ мешавад. Шукргузор аз он ҳастем, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ зиндагӣ ва фаъолият намуда истодаем. Вобаста ба истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як шаҳру ноҳия оиди созандагиву бунёдкорӣ аз ҷониби яке аз соҳибкорон, яке аз ҷавонмардони бонангу ори анамин ҷамоат, Сафаров Сайфиддин, тасмим гирифтааст, ки манамин роҳҳои фарсудае, ки гузаштанам душвор буд, бо мумфарш таъмин гардонданд. Тибқи иттилои масъулин, роҳи мазкур солиёни зиёд ба таъмир ниёз дошт ва махсусан дар фасли зимистон барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт мушкилӣ эҷод мекард. Сокинони деҳа аз анҷоми ин кори муҳим изҳори қаноатмандӣ намуда, омодагии худро барои саҳмгузорӣ дар дигар корҳои ободонӣ баён карданд. Мақомоти маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо сокинон ва соҳибкорон ният доранд, ки кӯчаҳои боқимондаи деҳаи Рӯдакиро, ки ҳудуди 7 километрро ташкил медиҳанд, дар ҳамин сатҳ таҷдид намоянд. Мо шоҳиди он ҳастем, ки тамоми мардум ба хотири анами ободию бунёдкорӣ камари ҳиммат баста, барои обод намудани диёри худ саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд. Корҳои ободонию бунёдкорӣ дар саросари ноҳия идома доранд ва тамоми деҳаҳои ноҳияи Вахш, албатта, асфалтпӯш гардида, дигар иншоотҳои муҳими барои хоҷагии халқ зарур низ ба сохта ба истифода дода мешаванд. Амалӣ гардидани ин нақшаҳо тӯҳфаи арзанда ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ хоҳад буд ва барои беҳтар шудани шароити зиндагии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Қобили зикр аст, ки оилаи Сафарзодаҳо қаблан низ дар корҳои бунёдкорӣ, аз ҷумла таъмиру аз навсозии роҳҳо, чароғонкунии кӯчаҳо ва дигар иқдомҳои ободонӣ саҳми фаъол гузоштаанд. Миннатдории худро ба соҳибкори ватанӣ Сафаров Сайфиддин мерасонем, ки чунин корҳои ободкорию созандагиро пешаи худ намудааст. Мо, модарон, кӯшиш мекунем фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ободкорӣ, бунёдкорӣ, созандагӣ тарбия намоем. Бо дар назардошти он ки нақшаи корҳои ободонӣ, бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, дар ноҳияи Вахш беш аз 110% иҷро гардидааст, корҳои созандагӣ ҳамоно идома доранд. Соҳибкорон бо рӯҳияи баланд барои бунёди иншооти нав дар соҳаҳои гуногун ташаббус нишон медиҳанд. Сиёсати бунёдкоронаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии мардум равона шудааст, имрӯз бо дастгирии васеи ҷомеа амалӣ гардида, барои рушди устувори маҳал шароити мусоид фароҳам меорад. Дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бунёду аз навсозии 150 иншооти гуногунтаинот ба нақша гирифта шуда буд, ки бо иштироки фаъолонаи сокинон бар зиёд иҷро гардид. Иншооти мазкур соҳаҳои маориф, тандурустӣ, саноат, савдо, хизматрасонӣ ва варзишро фаро гирифта, ба беҳтар шудани инфрасохтори маҳаллӣ мусоидат мекунад. Сокинони ноҳияи Вахш бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ дар ҳамаи ин иқдомҳо фаъолона иштирок намуда, барои ободиву пешрафти диёр ва истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳм мегузоранд. Исмоил Соҳибназариён, Искандари Саид, ноҳияи Вахш, Ахбор.